тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ ана ҳамин пилменҳое ки тайёр кардем мепазем. Дар аввал ба дег каме равған меандозем ва як дона пиёзро майда реза мекунем. пиёзе ки майда кардем ба дег меандозем. ва то сурх шудани пиёз болгариро майда реза мекунем. болгариро меандозем. сабзиро низ майда мекунем. сабзиро меандозем ва акнун помидорро майда мекунем. ва помидорро меандозем. ҳамаи маҳсулотҳоро сурх кардем ва ман каме об андохтам. акнун як дона лаврови лист ва каме дигар намак мепошем. акнун пилменҳое ки тайёр кардем меандозем. ана ҳамин хел ҳамаи пилменҳоро чиндем. акнун болои дегро мепӯшонему 30 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, хӯроки мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом.